қисса аз китоби 100 қисса аз ҳаёти Умар ибни Хаттоб. дарахте ки шабеҳи мусалмон аст. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳамроҳи асҳоби киром нишаста мева мехӯрданд ва лутф карда фармуданд: дар миёни дарахтон дарахте ҳаст ки баргҳояш намеафтад ва он дарахт мисли фарди мусалмон аст. ба ман бигӯед ки он дарахт кадом дарахт аст? асҳоб дарахтони биёбонро ҳам бурданд, вале Абдуллоҳ ибни Умар разияллоҳу анҳу ҷавоби ин суолро медонист. аммо аз ҷавоб додан, хурдсолӣ ва бори нахуст дар чунин суолу ҷавоб иштирок карданаш ӯро боздошт. асҳоб баъди наёфтани ҷавоб аз расули худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам хоҳиш карданд ки: эй расули худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам, ба мо хабар бидеҳ ки он кадом дарахт аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам гуфтанд: он дарахт нахли хурмо аст. Абдуллоҳ ибни Умар разияллоҳу анҳу ривоят мекунад ки он ҷавоби саҳеҳ ки дар дилам омада буд, ба падарам Умар гуфтам. пас ӯ гуфт: агар ҷавобро дар ҳамон лаҳза мегуфтӣ, барои ман аз молу матои беҳисоб беҳтар буд.